дар имрӯза видео хонаҳои фурӯшӣ, заминҳои фурӯшӣ, мошинҳои фурӯшӣ ва се хабари дигар. Дар охири видеоро то охир тамошо кунед. ҳамун лайка ба ин будурин қатиб бизанед, савз шава. Ман хеле харсанд мешам. мо бошад видеои имрӯзаро сар мекунем. Рафтем. кадоме ки дар канали мо бори аввал аст, ҳатман дар канал обуна шавед ва колоколчика бижиқед, то ки аз наворҳои нави мо бехабар намонед. видеонавора сар мекунем аз хонаҳои фурӯшӣ. видеоро то охир тамошо кунед ва бохабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошанд. Якум хонаи фурӯшии мо дар шаҳри Душанбе, райони Рудакӣ. 15 сотиқ заминай 3 дар хона ҳаст. таъмири хона миёна. документош 100% аст. об ва светаш ҳаст. хонара фавран фурӯхта мешавад. нархаш 185 000 сомон. варианти алишиам ҳастай. касе харидор аниқ бошад бародаро, ҳамон лайка ба бодиринг занед, бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред ва фикротона дар комментария нависед. касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед. як рӯз пас видеои нави хонаҳои фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабуз. 7 сотиқ заминай 10 дар хона ҳаст. хона яэтаҷа аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. документош 100% аст. об ва светаш ҳаст. дар наздикӣ мактаб. нархаш 200 000 сомон. касе харидор аниқ бошанд, бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор, деҳаи Баҳор. 7 сотиқ заминай 3 дар хона ҳаст. об ва светаш ҳаст. хона дар наздикӣ мактаб, масҷид дар наздикиш аст. хонара срочно фурӯхта мешавад. нархаш 67 000 сомон. агар касе харидор аниқ бошад, бо савдо ҳам карда мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. бародаро, аз ҳамат хоҳиш мекунем ки ҳамин лайка ба ягон картошка ё ба ягон савзи зани савз шава. мо видеои нава тез бароварда мегирем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Рудакӣ, наздики кирпичзавод. 12 сотиқ заминай 3 дар хона ҳаст. об ва светаш ҳаст. документ ҳам дорад. таъмири хона миёна. хонаҳоро ремонт кардестанд. нархаш 200 000 сомон. агар касе харидори аниқ бошад, бо савдо ҳам карда мешавад, мега соҳибаш. агар шумо харидори аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор, 8 сотиқ заминай 5 дар хона бо калидоруш. баня, кухни дар дохили хона аст. веран ҳам дорад. об ва светаш ҳаст. документош 100% аст. гирдаш маҳкам аст. ремонти хона замонавӣ. фақат медарои зиндагӣ мекунӣ. нархаш 170 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо савдо ҳам карда мешавад, мега соҳибаш. агар шумо харидори аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.
ماشین فروشی اوپل کاروان سال برآوردش 92 ابیوم موتور 1.6 سوزشوریش گاز و بنزین коробка передач механик перевод передний мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри хуҷанд состояниш 100% бародаро ягон дард надорад 4 баллон пачка аст мошина фавран фурӯхта мешавад нархаш 18000 сомон агар касе харидори аниқ бошад бо савдо ҳам карда мешавад мошин бебензин бегазам роҳ мегардад мега бародаро агар шумо харидори аниқ бошед занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед мошини фурӯшӣ дайво тико соли бароришаш 95 объем мотор 1.1 сӯзишворияш газ ва бензин коробка передач механик перевод передний кузаш хачбек светаш сафед мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Старафшан состояниш 100% бародаро яксола документ дорад состояни балондош 90%. Мошина срочно фурӯхта мешавад мега бародаро. Агар шумо харидори аниқ бошед, нархаш 18000 сомон. Бо савдо ҳам карда мешавад. Агар шумо харидори аниқ бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. Агар шумо лайк мондаги набошед, ҳамон лайка ба лапоткай, ба белай, ба бодиринг, картошка, савзи, чизе ки ёфтем бародаро, занед ки савз шава, мо хурсанд мешем. Ва фикротона дар комментария нависем бародаро. Агар ҷо хона ёбем, агар ҷо мошин, агар ҷо заминҳои фурӯшӣ, хонаҳои фурӯшӣ, шумо ҳатман фикротона дар комментария нависен. Мо фикрҳои шуморо мехонем. Агар ҷое ки шумо гуфтен, мо ҳаминҷа дастрас мекунем, видео мекунем, пешкаши шумо мегардонем. Шумо видеоро поделиться кунед бародаро, дасткунӣ кунед, лайк монед, лайка ба картошка занед, ба пиёз, ба чизе ки ётем баро занед, савз шава, мо хурсанд мешем. Баъри шумо беҳтарин видеоҳоя пешкаши шумо мегардонем. Бародаро, фикротона дар комментария нависен, беҳтарин комментария нависен. Мо дар видеои оянда комментариҳои шуморо мехонем, видео мекунем, пешкаши шумо мегардонем бародаро. Агар ҳамин комментариҳои хонӣ ба шумо маъқул бошад, ҳатман фикротона дар комментария нависем бародаро. Мо фикрҳои шуморо интизор. Хай бародаро, ҳама киса саломат бошед. Аллоҳ мададгори ҳамаи шумо бошад. ҳозир ҳаминҷа бародаро як канал пайдо мешавад, Крокуш, дуюм канали мо ҳай. Дар ин канал фақат мошинбозор мешавад. беҳтарин мошинҳои арзон мешавад. аз ҳамат хоҳиш мекунем ки дуромада дастгирӣ кунед, обуна шавед, лайк монед бародаро, поделиться кунед. пешакӣ ҳазор раҳмат. Хай бародаро, ҳама киса саломат бошед. Аллоҳ мададгори ҳамаи шумо бошад. Хай бародаро, то видеоҳои оянда. Хай.